ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. яке аз масъалаҳое ки тамоми дӯстони мо дар зери комментария савол медиҳанд, ин масъалаи марг ва мурда аст. боз ҳам имрӯз дар бораи марг ва мурда возеҳтар барои касоне ки саволҳо медиҳанд ҷавоб мегардонем. марг дар хоб нишонаи барҳам хӯрдани хушиҳои зиндагӣ аст. баъзан он барои шахсе ки дар ҳоли душвориву қашшоқӣ қарор дорад, зиндагии серупурро башорат медиҳад. дар баъзе ҳолатҳо маргро хоб дидан ишора ба он аст ки инсон бояд рӯзи маргашро андеша намуда дар зиндагӣ бештар аъмоли нек анҷом диҳад. ҳамзамон марг нишонаи эътимоди амиқ ва дониши азалӣ аст. чандин карат мурдани худро хоб дидан нишонаи ошӯбу низоъ аст. таъбири дигари марг дар хоб падар арӯс, аниқтараш наздикони шавҳар, истироҳату осоиш, даҳшат ва ҷангу ҷанҷол аст. маргро хоб дидан нишонаи саёҳат низ буда метавонад. шахси фавтидаро хандон хоб дидан маънои онро дорад ки рӯҳаш дар биҳиш асту гуноҳҳояш бахшида шудаанд. ҳамзамон барои нафаре ки дар ҳолати тарс ё андӯҳ қарор дорад, маргро хоб дидан нишонаи некро дорад. шахси фавтидаеро ҳангоми ғарқшавӣ хоб дидан маънои дар гуноҳи худ ғарқ шуданро дорад. марги волидон дар хоб нишонаи камбудӣ дар зиндагӣ аст. марги завҷа кам шудани нерӯи ҳаёт ва аз зиндагӣ дилмонда шудани мард аст. марги нафаре бегонаро хоб дидан аз кори муҳиме пушаймон шудан аст. марги худ ё марги нафареро хоб дидан, шахсеро дар замин мурдаву урён хоб дидан нишонаи он аст ки ин нафар муфлис мешавад ё ба чизе сахт ниёз пайдо мекунад. марги худро хоб дидан нишонаи дарозумрӣ аст. баъди мурдан зинда шудани худро хоб дидан маънои дар зиндагӣ даст ба гуноҳ задану пушаймон шуданро дорад. шахсе ки худро мурдаву дар кафан хоб мебинад, дар зиндагӣ ба комёбиҳои зиёде ноил мегардад, вале дину имонаш заиф мегардад. нафаре ки дар хоб падару бобо, модару модаркалони фавтидаашро зинда хоб мебинад, дар бедорӣ аз мушкилот раҳоӣ меёбад. фавти одами зиндаро хоб дидан нишонаи дароз шудани умри эшон аст. шахсеро ки дар хобаш фавтидае мезанад, нишонаи даст ба гуноҳ задани ӯ аст. нафаре ки дар хобаш мурда меёбад, дар бедорӣ сарватманд мегардад. агар шахси фавтида дар хоб даст ба ягон аъмоли бад занад, ин ҳушдор аз аъмоли баде аст ки шахси хобдида бояд эҳтиёт шавад. дар хоб дидани ҷавони муҷарраде ки реҳлат намуда аст, маънои дар бедорӣ издивоҷ карданро дорад. ҷавони зандидаи реҳлат намуда дар хоб нишонаи аз наздикон ҷудо шудан ё талоқ аст. даст ба аъмоли нек задани шахси реҳлат намуда дар хоб нишонаи он аст ки шахси хобдида низ кори хуб анҷом додааст. шахси фавтидаро зиндаву ҳангоми гавзани хобидан маънои онро дорад ки хонаи охирати ин нафар обод аст. дар хоб бо нафари фавтида оғӯш гирифтану суҳбат кардан маънои дарозумрии ӯро дорад. нафаре ки дар хобаш бо нафари ношиносе ки фавтида аст бусобусӣ намояд, дар бедорӣ соҳиби бойгарӣ мешавад. бусобусӣ дар хоб бо яке аз шиносоятон ки реҳлат намуда аст нишонаи аз худ намудани илму дониш ва маблағ аст. бо шахси фавтида дар хоб мубошират намудан маънои онро дорад ки шахси чунин хобдида аз он чизеро ба даст овардааст ки кайҳо умедашро аз он канда буд. мард дар хобаш бо зани фавтида мубошират намояд, корҳояш рӯ ба беҳбудӣ меоранд. шахси фавтидаро хомӯш хоб дидан маънои онро дорад ки раҳматӣ нисбати шахси хобдида назари нек дорад. шахсе ки дар хобаш аз нафари фавтидаи моли хубу тоза мегирад, неъмати зиндагӣ ва хушиву хурсандӣ насибаш мегардад. рафту мол ё ашёи додаи шахси хобдида ифлос бошад, пас шахси хобдида дар оянда ба аъмоли бад даст мезанад. шахси фавтидаеро сарватманд хоб дидан маънидодкунандаи он аст ки рӯҳаш равону хотираш шод аст. бо нафари фавтида дар хоб салом кардан ба лутфи худованд мушарраф гардидан аст. шахси фавтидаро урён хоб дидан нишонаи он аст ки раҳматӣ дар зинда буданаш хайру саховат накардааст. рафту шахси хобдида дар хоб аз марги инсон хабар диҳад, пас марги шахси хобдида наздик аст.
нафари фавтидаро бо рӯи сиёҳ хоб дидан маънои онро дорад, ки аз ин дунё беимон риҳлат намудааст. бо шахси фавтида ба хона ворид шудану аз он ҷо берун нашудан маънои онро дорад, ки шахси хобдида аз дами марг наҷот меёбад. дар хоб бо шахси фавтида дар як кат хобидан нишонаи дарозумрӣ аст. агар шахси фавтида дар хоб ба сӯи худ даъват намояд, марги шахси чунин хобдида ба мисли шахси риҳлат намуда фаро мерасад. шахси фавтидаеро дар ҷое ки пайваста намоз мегузорад машғули намозхонӣ хоб дидан маънои онро дорад, ки рӯҳу равонаш чандон шод нест. рафту шахси фавтида дар мавзеи дигар машғули намозгузорӣ бошад, пас амалҳои хубӣ ҳангоми зинда буданаш содир намуда дар дафтари аъмолаш навишта шудаанд ва рӯҳаш шоду манзили охираташ обод аст. шахси фавтидаро дар масҷид хоб дидан маънои онро дорад, ки шахси чунин хобдида азобу машаққат надорад, зеро масҷид дар хоб ҳамчун оромӣ ва бехатарӣ табир мегардад. агар шахси фавтида дар хоб имоми намози нафарони зинда бошад, пас умри ин нафарон кӯтоҳ мешавад, зеро онҳо дар намози худ пайрави амалҳои шахси фавтида ҳастанд. дар ягон мавзеъ нафарони фавтидаро зинда хоб дидан маънои онро дорад, ки мардуми ин мавзеъ ба неъмату хурсандӣ ва адолат мерасанд. дар хоб дидани шахсе ки дар дами марг аст аз зиндагии хушбахтонаву босаодат шаҳодат медиҳад. рафту нафаре дар хоб бубинад, ки фаришта малоика аз мӯи сари ӯ қайчӣ карда ба оташ мепартоянд, ин маънои онро дорад, ки таҳқиру рехтани обрӯ интизораш аст. худро дар миёни мурдагон зинда хоб дидан маънои онро дорад, ки шахси чунин хобдида дар байни дуру ягони умр ба сар мебарад, қалбҳояшон ҳарфи ҳақро дарк намекунад. худро дар миёни мурдагон мурда хоб дидан маънои аз ягон навигарӣ фавтидан ё ба роҳи дуре баромадану барнагаштанро дорад. дар хоб мурдаро қапидан қурбони амали нафратангезу разилона шудан аст. мурдаро бардошта бурдан дар хоб ба бойгарӣ расидан аст. мурдаро ҳамроҳӣ кардан маънои ба роҳи дур баромадан аст ва он ҷо неъмат ба даст оварданро дорад. ин буд якчанд масоиле, ки дар бораи маргу мурда буд. бародарон гӯш карда бошед, хуб гӯш кардем. бисёре аз масоилҳоро баён кардам. агар кадомиш набоша боз ҳам савол кунед, дигаршам иншоалло дар комментария ҷавоб мекардем. боқӣ сарбаланду хона обод бошед.